ассалому алайкум, духтарони азиз. Ана як кас эфири мо ворид шуд. Нигина Шарифи салом. Ва алейкум салом. Хоҳари азиз Дилноза ассалому алайкум. Ва алейкум салом. 10 нафар. Духтарои азиз, имрӯз тасмим гирифтам ки дар ҳамин берун барои шумо эфир кунам дар ҳавли гулома бинед. қариб мухча кардагӣ аллакай ҳамин рӯзҳои наздик ба мешукуфад. саломатиётон чӣ хел, духтарои азиз, гулдухтарони зебои атомӣ, подписчикони гиромӣ. умедворам ки ҳамагӣ сиҳату саломат ҳастед. имрӯз мехоҳам ҳамроҳи шумо дар бораи кор дар ширкати атомӣ суҳбат кунам, дар бораи аксия ки то 10 июн давом дорад суҳбат кунам. Так, Фарзона Шукрулло Бозоров салом алейкум. Ва алейкум салом. Меҳрангез Мариям навиштаги 2801 салом аз Оренбург. Ва алейкум салом хоҳари гиромӣ. Қариб ҳамшаҳрӣ ҳастем хати шумо. Дилноза, я ваша новая подписчица. Добро пожаловать, Дилноза. Я очень рада, что вы выбрали нас. Курбунали салом. Машина Милен салом. Ризван Муслимчик. Ва алейкум салом хоҳари азиз. духтаро, акнун мехоҳам оиди ширкати атомӣ ҳамроҳи шумо суҳбат кунам. ана як моҳ шуд ки ман дар ҳамин ширкат номнавис шудам ва аллакай дар муддати ҳамин кӯтоҳ командаи худама ташкил кардам, дута группаи калон ташкил кардам ва онҳое ки ҳамроҳи ман кор карданӣ ҳастанд, марҳамат, биёед якҷоя кор ва фаъолият мекунем. лекин пешакӣ гуфтаниам, духтаро, ман барои шумо аз ҳозир кӯҳҳои тиллоӣ ваъда намедиҳам, барои он ки ман худам нав кор сар кардам. лекин аллакай ман уже сеюм степама маҳкам кардам ва фикр мекунам ки ин результати беҳад нағз аст дар ҳамин ширкат. бисёриҳои духтарои пешрафта пурсидам, қатишон ҳам суҳбат шудам, гуфтанд ки мо 1 сол ба маҳкам кардем, якташон гуфтанд ки ман тез маҳкам кардагим 6 моҳ шуд. Гуфтам мехел, гуфтам беҳад хурсанд шудам ки муддати кӯтоҳ ба ман тез маҳкам кардам. ба ҳамин хотир марҳамат, духтарои азиз, якҷоя кор ва фаъолият мекунем. ва духтароне ҳастанд ки мегӯянд ки ман одам ёфтан наметавонам. духтаро, ҳозираш ба шумо бояд кора омӯзед. одам ёфтан меёвем, одама меёвем шумо, лекин бояд кора омӯзед. тарзи регистратсия, тарзи заказ кардан, ҳамаи ҳаминои омӯзед, одамам кам кам меёбем. так, акнун ҳозир сообщениҳотона мехонам. салом апаҷон, салом апа. ва алейкум салом. ассалому алейкум, назми шумо апаҷони рудоба. ва алейкум салом хоҳари азиз. маҳфуза Раҳимова навиштанд, ин кас подписчики деринаи ман, аллакай медонам аз номи аккаунташон. салом алейкум ҳамада, духтари ғариб, барои кор Аллоҳ мададгор. ҳазор раҳмат, ҷаҳонӣ сипос. баъдан, духтарони азиз, дар бораи аксияҳои атомӣ то санаи 10 июн онҳое ки новичокое ки кабинеташона фаъол мекунанд 2000 рубл ба соҳиби жидкая мыйла ва набори зубной паста мешаванд. марҳамат, духтаро, шитобе то 10 шумо бояд харидорӣ кунед. ва боз як чизи дигар ки духтаро, оиди заказ, вақте ки шумо пункт выдачи ва заказ мекунед, боротона пункт выдачи ва заказ мекунед, доставка тамоман бепул аст, духтарои азиз. вақте ки курьерский доставка мекунед, аз 300 то 500 рубля. ба ҳамин хотир агар мисол шаҳри шумо ва образовательный центр дошта бошад, яъне ОС мегӯянд, ҳамунҷава метавонед заказ кунед боротона. баъд нашод Тоҷикистон, духтаро, бисёриҳо навиштанд ки Тоҷикистон ба нест. духтаро, иҷозатномаи гирифтагӣ ҳастанд. ана хосият ёрава спонсори мо маошошона гирифтанд, маошои 1 солашона ё 1.5 солашона ба фикрам гирифтанд, беҳад маблағи калон гирифтанд ва моям орзу мекунем ки ҳамин маблағҳо ва моям худованд расонад. он вақте ки мо ҳаракат мекунем, албатта баракат аз тарафи худованд мешавад. духтаро, барои онҳое ки дар Тоҷикистон зиндагӣ мекунанд, масалан баъзеҳошо мегӯянд ки шавҳрам шаҳрванди Россия ҳастанду худам шаҳрванди Тоҷикистон, ман чӣ хел ин ҳолат ба регистратсия шавам. дар ин ҳолат беҳад коратон осон мешавад. шумо номи амин шаҳрванди Тоҷикистон кати регистратсия мешавед, номнавис мешавед, маошатон ҷамъ мешавад ва
аз номи шавҳаратон маошатона снимат мекунед, мегиред. Беҳад осон аст. Баъдан семейный контракт ширкати Атомива ягона бо зану шавҳар мешавад. Падару модар, хоҳару додар, фарзанд кати не. Ягона зану шавҳари қонунӣ метавонад семейный контракт бандад. Ана ҳамин маълумот дар бораи кори Атоми. Баъдан савол бошад духтарон нависед, ман аз рӯи ҳамин саволотон дида ҷавоб медиҳам. Так, салому алейкум апаҷони. Ва алейкум салом хоҳари азиз. Раҳмат барои шумоям барори кор. Золушкача навиштан. Салом апаи Рудоба. Ва алейкум салом хоҳари азиз. Логи бо маза. Салом алейкум. Ва алейкум салом. Духтаро, боз як чиз дига. Беҳад одам кам, 12 нафар. Лайка 120 нафар. Лайка пахш кунед духтарои азиз. Лайк тамоман бепул аст духтаро. Ҳамин тарафи роста бинед, дилак ҳаст. Дилака пахш мекунед, бисёр распространяция мекунад. ютуб паҳн мекунад влогои моя, баъд просмотри моям зиёд мешавад. Апай Рудоба созен хубен. Худоро шукр хоҳари азиз. ҳозир хонава меҳмон дорем. Духтаро манту пухта истодан. Ман гуфтам берун баромада камтар ҳамроҳи шумо суҳбат кунам. Ва ҳамин рӯз насиб бошад влогома мебурорам духтаро. Иқа агаратон хушрӯ ҳа. Алафаш бисёр шудааст. Ҳамин рӯзҳои охир 3-4 рӯз боз борони сахт меборад. бегоҳӣ алафоша тоза мекунам, мегӯям борон мешавад, наметонам тоза кардан. лои дарунаш ҳами хел вай шудагӣ, алафаш бисёр шудагӣ бояд тоза кунам. пиёно мабинед духтаро, имрӯз пагаҳ мешукуфад. оли насиб бошад пиёно шукуфад, баъд шумо ва ман аз ҳамин ҷа эфир мекунам, аз назди пиёно. ва камтар бошадам ҳамин рӯҳиятатона воло мекунам. чӣ хел гули шукуфтагӣ ами хел дар назари чашми одам бошад, чӣ хел зебо мешавад, настроенияи одам бардошта мешавад. апа шаҳри шумо гарм ҳа? шаҳри мо гарм монанди, қариб монанди Тоҷикистон обу ҳавои шаҳри мо духтаро. ина кӯҳсороша бинед, кӯҳ дидед духтаро? кӯҳҳои моя бинед, кӯҳ дорад шаҳри мо. ина боло озик боло нишонтиям. ина Ленчик, подай мой телефон, пожалуйста. Уронила я его. Телефони дуюмам ғалтид. Ҳозир Лёня гиром метиҳад. Ина Лёня омасодаст. Вот отсюда пролезь, давай. Ага, давай. Умничка, спасибо большое. Ты куда идешь? На Михаил фарзандо дарони хонава. Ҳозир обед мекунан, мебурон берун ба. ё ки сонни час хоб мекунанд. Салом апаҷон, номи ман Судоба, номи шумо Рудоба. Ва алейкум салом хоҳари азиз. бале, номи ҳардумоям аз шоҳномаи Фирдавсӣ гирифта шудагӣ хоҳари азиз. Рудоба, Судоба, Рустам, Гурдофарид, ин ҳамаш аз шоҳномаи Фирдавсӣ гирифта шудагӣ. Ман беҳад адабиёта дӯст медорам. Что? Зелень где? Ну ты зайди, спроси. Михаил духтаро. Так, Рудобаҷон, мехостам дар бораи кори Атоми муфассал гуфта мегузаштед. Илтимос, маошҳояш аз чанд сар мешавад? Акнун оиди маошҳояш ҳамин ки вақте ки шумо команда месозед, командатон пешравӣ мекунед, қади командатон албатта маош ба мебуроед. лекин пеш аз маош ба баромадан духтаро шумо бояд якчанд шартҳоя иҷро кунед. Якум шарташ ин командатона созед. Баъдан духтарои командатон бояд заказ кунанд. Вақте ки заказ кардан, ина бинед, шумо худатон объёмни закази худатон лични кабинетатон кати 300 000 бошад. баллҳоятон бояд 300 000 бошад. баллҳои дута линиятон 300 000. ана он вақт шумо маош ба мебуроед. 39 000 рубл маош мегиред. ина духтаро, ин гулои ман петуня кати, инаш анютины глазки ном дорад. ана ҳамин хел духтарои азиз. ва 39 000 мегиред ҳар степа маҳкам кардан. ҳар степа маҳкам кардан 39 000. ин масалан шумо степатона метавонед як ҳафта ва як маротиба маҳкам кунед. метавонед
2 ҳафта ва 1 маротиба маҳкам кунед. Албатта степатона мегиред. Унҷа ҳамсоямоям тофта истодааст. Михел духтарои азиз. Так. Ассалому алейкум. Рудоба буча шумо дурустми? Ва алейкум салом хоҳари азиз. Худоро шукр, дуруст, раҳмат. Так. Баъдан духтаро. Так, ассалому алейкум апаи Рудоба, чӣ хел шумо? Кори нав муборак. Титаник навиштагӣ. Ва алейкум салом. Раҳмат, раҳмат. Ноз навиштагӣ. Салом апаи Рудоба, номери худатонро монед. Номери худама мемонам. Дар ҳамин охири эфир закреплено мекунам номери худама духтаро. ҳатман закреплено мекунам. Так, келинатон таваллуд кард? Не, хоҳарҷон ҳоли таваллуд накардааст. Тирамоҳ ба таваллуд мекунад иншоалло. Так, иқа агаротатон. Имсол агарот монанди пештара нест духтаро. Имсол ҳаво чӣ хеле тобистон дер фаро расид. Ҳар рӯз борон. Ҳамин шаҳри мо баъди абед уже баъди нисфи рӯзӣ борон мешавад. Ина бинед ҳама ҷо тар. Бовар кунед, ҳамин успед намекунам ки баромада агарота алафоша тоза кунам. Баъд оиди агарот духтаро, мисол ҳар сол ин вақт уже ман гул мекоридам, гулон калон мешуд. Имсол тамоман гул вай нашуд. Чӣ хеле ки ҳамин борон зиёд будан, баъд тухмҳои гул пӯсида рафт дар ҳамин қабати замин. Так, апаи Рудоба ҷавоб надоден. Влоги бомаза. Чӣ ва ҷавоб надодам хоҳарҷон? Як бори дигар нависед. Ассалому алейкум. Тарафҳои шумо масъалаи документ чӣ хел? Беҳад строги. Тарафҳои мо документ кардан намешавад. ҳозиро уже намешавад. Так, апаҷон фарзандотон соз? Худоро шукр, фарзандо ҳама соз, ҳамаш нағз. Иншоалло як моҳ пас фарзанди калони ман мебиёд. Влогои ман ба кам бошудам мебинедтон. ҳавлиятон чӣ хел? Тоза, озода, ба мисли худатон? Раҳмат хоҳари азиз. ҳаракат мекунам, кӯшиш мекунам ки ман ҳамин худам тозагия нағз мебинам духтаро. Ана лёняи ман мусорпартофта омад. Лёнчик, калидку закрой на шпингалет. Дара маҳкам мекунем духтаро ки дина ҳамин дара мо кушодагӣ мондааст. Як ҳамсоямо мазаш нест. Дара ҳамин накӯфта даромада омадааст. Хайрият ман худам хонава будам. Агар келинам танҳо мебуд метарсид. Кӯдакоям танҳо мебуданд метарсиданд. Так, Золушка туда чӣ дорад шӯикаст? Духтарони азиз, ҳамин масъалаи оилавӣ семейни кати кордор нашаветон. апаҷони ман тоза ранги худум. Так, Муҳаррама Азимова. Муҳаррама, салом алейкум хоҳари азиз. Эфир карда шида. Ҳозир духтаро тюлпанома нишон метиҳам. Ман барои шумо тюлпан нишон метиҳам. Ина тюлпаноя бинед. Ина духтаро. Дидед? Анамин панҷара дуруст мекардагӣ будам. Нашуд, борон борид, даромадем хонава. Мебинед. ҳамин гирдогирди ҳамина панҷара мекунам, ҳамин хел заборчик мекунам, баъд дарунаш ба гул мекорам. Нашуд имсол. Чӣ хеле ки гуле ки коридам духтаро, даруни ҳамин балон ба корида будам, инҷа ва нею берун ба буромадааст. Инҷа лӯбиё, инҷа пионо, инҷа бошад клубника. ана ҳамин хел духтарои азиз. Ин гулои сентябрина бинед чӣ хел нағз вай шуд, ҷогир шуд. Инҷа ва так. Так, апа канали нав кушодам. Шумо калид мемонед савол? Не, ман калид намемонам хоҳарҷон. Ман калид монданам наметонам. Рости гап, ман худам канал кушодагӣ бошамам, лекин калид мондану ин хел чизоша иқа наметонам. Рости гап. модари ман ҳам аз Ашт, Манижа Азизхонова. Беҳтарин. Ашт ин диёри мо духтаро. деҳае ки ман калон шуда ба воя расидам. ваалейкум салом, раҳмат. ҳама кор сад, корои апаҷони ман хушрӯ, асобина тарбияи фарзандода. Просто аз дӯстҳо метарсидагӣ шудам. Садриддин. Так, ассалому алейкум. Кор дар компанияи атомӣ барои занҳо дар командаи духтаро. Анамин дӯст Мурод Мирзо Муродов навиштагиян. Ин кас ин духтар ҳастанд, номи фарзандашон кати зан ҳастанд. ҳамин кас бинависед. ҳамин кас наставники ман, спонсори ман.
акнун вай золушкара ман заблокировать кардан наметонам. Худаш ба инсоф тиҳад духтаро. Ман рости гап заблокировать карданам наметонам. хай ҳозир кани ҳаракат мекунам. ба ҳамаи саволои ҳамин золушка ман уже ҷавоб додагӣ ҳастам. так соҳада таҳсил мекунад. Рустам кадом соҳада? Рустами ман МВДи Россиява кор мекунад духтаро. Мерве навиштагӣ. Рустами ман политсеест ки ба наздикӣ уже дигар вайба перевод мешавад, дигар структура ва камтар званияш боло шавад. Худо шукр мекунам ки ман аз як қишлоқ омада чунин фарзанд ба воя расонидам духтаро. ман як одами прастой, одами падару модарам ҳам коркунои ҳамин давлат ҳастанд, одамои оддӣ. хай худо шукр донишаш кати, ҳаракаташ кати, ҳана бачам соҳиби кори хуб шуд. салом шумо созена пайрудоба. ва алейкум салом Ҳасан Ҳусейнов навиштагӣ. ва алейкум салом хоҳари азиз. духтаро биёин якҷоя кор мекунем. биёед духтаро нависед рақамҳои телефонӣ, янамин рақамотона нависед духтаро. онҳое ки коркарданӣ ҳастанд шумо кати тамос мебурон. ман дар командаи апаи рудоба кор мекунам. бале охир ба духтаро, охири ҳамин эфир ба ман рақамҳои телефонима закреплено мекунам. ҳатман дароятон ҳатман нависед онҳое ки коркарданӣ ҳастанд нависед. так мо дар Анапа зиндагӣ мекунем. Муминҷонова Озода ҳамсинфи ман салом гӯед. Манижа Азизхонова. Муминҷонова Озода ин духтари амакии ман. бале ҳамихел раҳмат. албатта салом мегӯям. шавартон наздатон бу духтаро дуздак ҳаст. вай саидр хай хулоса ҳамон фаҳмидам мавзӯи маънои гапатона духтаро. баъд оиди кори ҳамин ширкати атомӣ баъзеҳо мепурсанд ки апаи рудоба ман дигар ширкат ба кор мекунаму ман иҷозат ҳаст ки инҷаваям кор кунам. духтарои азиз, албатта иҷозат ҳаст. барои чӣ иҷозат нест? мо ҳамин ҳозир дар ҳамин ваи имрӯзаи мо дар давлати демократӣ зиндагӣ дорем. мо иҷозат ҳаст нест мо аз ягон кас намепурсем. ин интернет магазин масалан ман аз як ширкати дигар аз эйван масалан ман духӣ заказ мекунам, дар атомӣ бошад кор мекунам, фаъолият мекунам, дар атомӣ ҳам харидорӣ мекунам маҳсулот. мисол витаминҳо бадҳои атомӣ беҳтарин аст. аз атомӣ ҳам харидорӣ мекунам, аз эйванам, аз мерикеям допустим. ягон кас ман ба ин ба монигарӣ кардан наметавонад. ва илтимос ҳамин соддагӣ накунед. ягон кас ҳақ надорад ки шумо аз дигар структура ё аз дигар ширкат удалит кунаду шумо маҷбур кунад ки не ҳаминҷа меисти кор мекунӣ. не, шумо метавонед инҷаваям худатона санҷед, унҷаваям санҷед. ман фақат влоготон тамошо мекунам. ягон гапи хато нанавиштам. не золушкача навиштаги не, ман чорни намекунам хоҳарҷон. ягон чорни намекунам. ман гуфтам ку ман чорни карданам наметавонам. худо ва шукр ки аудитории ман одамои адекватне, одамое ки дар ҳақиқат мисол ман ягон кори зидди қонунӣ, зидди шариатӣ кардагӣ нестам. ягон кори безеб кардагӣ нестам. ман худоро шукр мекунам. ман ягон каса хонавайрон накардам. наоборот ман ҳамава насиҳати хуб мекунам, роҳи дуруста нишон медиҳам, на ин ки як каса хонавайрон кунам. ба ҳамин хотир ва ман мутмаинам ки подписчикони манам ҳамин хеланд ва мана мефаҳманд. ягон сухани безеб наменависанд. дар комментарияҳои ман духтаро ана мебинед, комментарияҳои ман кушодагӣ открытый, ягон гапи безеб нест. хайр бошада менависанд, як кас ду кас менависанд ана дегат чува сиб сиёҳ, дегада нашуштӣ. охир ин дег ҳамин хел вақти харидагим ба ҳамин хел сиб сиёҳ буд. намедонам ки дарунаш краска буд чӣ буд. дег ҳамин хел сиёҳ буд. ин дег нашуштан аптечный, ягон вақт хел чирку вай нест. ман ҳамин кӯдаком аз беруни дарон худашон уже медонанд ки бояд дасташона то ҳамин олунҷашона собун кати шӯянд. ба ҳамин хотир ин тозагӣ ва ғам нахӯред ки деги ман сиёҳ ё ки ягон чизи дигар. ягон нафар гапҳои безеб нагӯен дар бораи пайрдуба. на ҳар кас мисли ин зан шуда метавонад. бале мехом кор кунам, лекин умуман аз хона берун намебарам. фақат харид кунам.
ин айнан барои онҳое ки аз хона намебуроянд. хоҳарҷон, шумо даже борото наметавонед заказ кунед даруни хонава, курьер мебиёрад, мерасонад. блогҳои шумо беҳтарин. раҳмат хоҳари азиз, ташаккур. ман меҳмони нави шумо София Юсуф. Настя, ты куда? Настя, ты куда? Они ушли, но до сих пор не вернулись. Не вернулись? Давно ушли, я тоже стала их позвать. Ну ладно, позови. Настенька машаи кофтан рафт. Маша барои зелень харидан рафт. Зеленамо тамом шуд, агар отамои зеленаш. Вай ҳоли дуюм бораш коридагим ҳоли набуромадааст. Так, ман ҳам Атомида кор мекунам. Беҳтарин хоҳарҷон, ширкати беҳтарина интихоб кардед. Так, 1991 чӣ шаҳло навиштагӣ? ҷавоб тиҳен. ҳозир ҷавоб метиҳам хоҳарҷон. Так, ин хеле деги сиёҳ манам дорам. Ба фикрам шумо ҳамида навиштагӣ, шумо навиштагӣ будед комментарие ва ки деги манам ҳамин хел сиёҳ гуфта. Ҳамин нашод дег як комментарие негатив шуду, баъд бас кардан. Салом, шумо дар кадом шаҳри Россия? Ман дар шаҳри Медногорск, Оренбургская область, город Медногорск. Негатив дар ҳама ҷо ҳаст. Бале, бояд негатива мо достойно принимать кунем. Блогер ки шудӣ, негатив мешавад, достойно бояд принимать кунӣ. ман ҳама вақт негатива достойно принимать мекунам. ҳеҷ вақт киною концерт намекунам барои ин. Так, Азизова, добавить кунед. Куҷо добавить кунам, хоҳарҷон? Сурайё Маҳмудова, салом алейкум аз Санкт-Петербург. Все, прибежали все? Мама! Она там стояла. Пока нашли эту зелень. Пока мы не сказали, Маша... Все, давайте не ругаемся, я эфир делаю. Чтобы люди не знали, какие вы крикуны. Закрой дверь, калитку закрой. Ана Михаил Тамашубино. Так, салом алейкум. Шахром Умина, салом алейкум. Так, салом алейкум. Апаҷон, канали марам хабар гиред. Силкаи каналатона партоед, хоҳарҷон. Ман сообщества мемонам каналатона. ватсапи ман вай кунед, равон кунед. Силкаи каналатона сообщества мемонам. Чува не, ҳеҷ гап не, якдигара дастгирӣ мекунем. ҳама мо тоҷик ҳастем, аз Тоҷикистон ҳастем. бояд дастгирӣ кунем. Дар бораи кори инҷа, вы из какого города? Дина Симакова пишет. Я из города Медногорск, Оренбургская область. Работаю в компании Атоми. Присоединяйтесь к нам. номеротонро намедонам. номерои ман дар ҳамаи видеоҳом закреплено кардагӣ. дар охири ҳамин эфирам ҳам закреплено мекунам. Так, ҳозир Аҳмадҷон соз бихон ба мефаҳмӣ ки так. Салом алейкум, созен хубем, фарзандо созанд, худоро шукр. фарзандо аз 17 аз санаи 17 лагер мераванд иншоалло. лагери школни буду намондам, рости гап то соати яка будааст. саҳарӣ уже ҳамин вақтҳои таътил ба дер аз хоб мехезанд, бедор намекунам барвақт духтаро. рости гап ки ҳамин дам гиранд, соати 10 мехезанд аз хоб, а лагер аз соати 8. барои ҳамин лагери школнива намондам. соати 10 мехезанд, соати 11 завтрак мекунанд. хайр, ин моментҳоям ғанимат духтаро, ҳамроҳи модар дар хона фарзанд бошад, мисол таътили тобистона ва ҳоли вақту соаташ мебиёд ки барвақтам аз хоб мехезанд, корам мекунанд, ҳамаш мешавад. ҳозираш ба ҳамин хел. Оренбург ба сел омад. Не, шаҳри мо ба сел омадагӣ не. Ман мегӯям ку як ҷои вай баем, қабати кӯҳ баем, сел намебиёд. мо ина як бори дигар кӯҳҳо моя нишон тиҳам духтаро. ина бинед кӯҳ сора моя. мо ана михел ҷои ина дидед? Ана ҳамунҷа кӯҳ, ина болош метобад. ана михел ана ҳамун доми сурха мебинед духтаро, кришаи сурх дорад. ана ҳамун тараф поёнаш хонаи падару модарам. дар наздикӣ ҳоли стройкашон тамом шавад, аз хонашон барои шумо влог мекунам. ана ҳамин забори сурха мебинед? ана ҳамунҷа хонаи падару модарам. духтарои азиз, ана ҳамин хел. худоро шукр мекунам ки ҳамроҳи падару модарам ҳамсоя ҳастем, наздик зиндагӣ мекунем. вақте ки модарам ягон чизи бо лаззат тайёр мекунанд, хонаи мо мегиранд, мебиён. вақте ки мо тайёр мекунем, модарам хабар мегирем ё ки таклиф мекунем. ана имрӯзам ҳамин хел.
сатилои мусор ҳаминҷо истодааст. Так. келинатон ҳомиладор, худоро шукр ҳомиладорам. Так, апаҷон, ман видеои шуморо сообщество мондам. ҳазор раҳмат, манам мемонам шумоя. Так, ягон ҳамсояи тоҷик дорем. Дар шаҳри мо духтаро тоҷико 4 оилаи тоҷик ҳаст тамом. тоҷико тамоман нест инҷа. Шаҳри майда. Так, апаҷони Рудоба ҷавоб тен, хоҳарҷон, ҳамин успед намекунам шумо ҷавоб додам. Ба кани як бор дигар нависед. апа шумо аз шаҳр дурен? Мо ҳамин посёлково шаҳрчи майда зиндагӣ мекунем. Так, кадом шаҳр даен? Шаҳри Медногорск. Ассалому алайкум, апаи Рудоба, шумо зани бисёр бомаданият, раҳмат. Так, салому алайкум, апаҷон, шумо беҳтаринед. Намин Шаҳло 91 апаҷон навиштан, вале саволашонро нахондам. Хонатона чанд пул бахаридед? Хонамона 1 миллиону 300 ва 5 сол пеш харидагӣ будем. Аввал квартираи 3 хонагӣ доштем, вая фурӯхта, баъд ина харидем. Келинатон куҷо? Ба келин хона ва хӯрок омода карсодааст. Ҳоли видео мекунам, видео кардам, манту тайёр карсодааст, қати хоҳарам. Ибодат Жуматьева. Я люблю и уважаю вас. Спасибо большое, взаимно. Я тоже всех вас люблю, уважаю. Ценю самое главное. Я ценю своих подписчиков. В чем это сказывается? В том, что когда ко мне обращаются, даже мне на WhatsApp там пишут, звонят, я обязательно отвечаю. Это знак уважения к человеку, девочки. Это самое главное. Салом, бува ҷони ман. Ин ҷони бува ки бошадин? Бува ҷони ман навистааст. Шаҳло 1991 навиштам бо апаҷон. Кани хоҳарҷон, ҳозир ҳамин сообщениҳои шумоя аз назар гузаронда истодам ки чӣ навистагӣ бошед, намеёбам. Так. Ки чизе хоҳад гӯяд? Ҳозир медонед ҳамин ҳодисаҳое ки рӯзои охир шуда гузашт, ҳамин ба ман як бисёр ҳамин шеърои Абдураҳмони Ҷомӣ, Ҳофизи Шерозӣ, Саъдии Шерозӣ ман бисёр мехонам. Духтаро, ман бисёр ҳамин китобои рубоиёта бисёр мехонам. Як чиз хотирам ба омад, духтаро. Як шеъри ҳофизи Шерозӣ ҳаст. Ин чӣ шӯрест ки дар даври қамар мебинам, ҳама офоқ пур аз фитнаю шар мебинам. қути доно ҳама аз хуни ҷигар мебинам, аспи тозӣ шуда маҷрӯҳ ба зери полон, тавқи зарин ҳама дар гардани хар мебинам. Ана амина маъноша уже одами умни ёфта мегирад, духтаро. Так, ман бисёр ҳамин хаёма рубоиёташа мехонам. Забони русӣ, кати тоҷик, кати дӯст медорам. Амихел реклама чанд сумда мекунен? Шаҳло 1991. Реклама намекунам, хоҳарҷон. Ман уже духтарои командаи худама реклама мекунам. Уже қариб 300 нафар духтарак дорам дар командам. Духтарои худама реклама мекунам. Так, апаи Рудоба, куҷо ба номеротона гирам? Кор атомира ман ба мефаҳмондед. Номерома хоҳарҷон ҳаминҷава закрепли ном мекунам охири эфир ба. Так, 303 нафар тамошо дорад, духтаро. Лайка монед, духтарои азиз. 303 нафар бошад, ақаллан 200 нафар лайк монад. Лайк ҳамин дасти роста мебинед, дилак ҳаст. Дилака пахш мекунед, ҳамин лайк. Парвина дар хонаи мо зиндагӣ мекунад. Парвина ҳаминҷава, кӯдакчашам ҳаминҷава. Ойша, мара реклама кун. Хорошо, гап нест. Ойшаҷон, нависед, реклама мекунем шумоя. Ин духтарак ба фикрам аз командаи худам. Так, апаҷон, так. Хорошо. Язғулом саломат, ягнурӣ. Саломат бошед. Так, буваҷон, ассалому алайкум. Ман аз Тоҷикистон истода кор карда метавонам қати шумо? Албатта метавонед. Духтаро бисёран аз Тоҷикистон. Чанд бор лайк мондам. Беҳтарин, саломат бошед. Бадахшон, Таня Ходова, Бадахшан. Привет передает. Спасибо огромное. Вам тоже пламенный привет из города Медногорска. Высокогорному Бадахшану. Так, Маргуба, Москва. Саломат бошед, хоҳари азиз.
Саша Универ, апаҷон маош мегиред аз ширкати Атоми? Бале, уже 3 маротиба маош гирифтам, хоҳарҷон. Духтар яхшимисиз? Духтар хайр, ӯзбекӣ нависанд. Худоро шукр, хубем. Ман зан ҳастам, аз Аш ҳастам. Ҳамеша влогои шуморо тамошо мекунам. Так, ин кори осон не. Ҳамин хел, хоҳарҷон. Не, Парвина ҷудо нашудааст ҳоли аз шавҳараш. Ман аз Казань шуморо тамошо мекунам. Манам барои Атоми реклама кунед. Хоҳарҷон, шумо агар аз командаи ман бошед, ман реклама мекунам албатта. Апаҷон, маош гирифтед? Нафаҳмидам, овозатон хуб шуд. Албатта гирифтам. Ман 3 маротиба маош гирифтам, хоҳари азиз. Ксения Капитонова. Ха-ха-ха. Не знаю, не пойму, почему вы смеетесь, конечно, Ксения. Лучше бы вы написали бы, вместе смеялись бы. Так, Айша, валейкум салом. Салом, передай привет парням с вилаят Харасан. Ман хоҳар Язолом. Ман аз Иркутск тамошо мекунам шуморо, апаҷон. Беҳтарин. Саломат бошед, хоҳари азиз. духтарои азиз, онҳое ки як бори дигар такрор мекунам, коркарданӣ ҳастанд, марҳамат, ман рақамҳои телефонима дар ҳамин комментарии ҳамин ваям эфирам закреплено мекунам. ҳатман дар омада тамошо кунед, эфира тамошо кунед. Баъдан рақамҳои телефонима аз ҳаминҷа метавонед ёбед. фарзандои Парвина дар Тоҷикистон, 3 фарзандаш. Так, лайки бисёр мондам, апаҷон. Саломат бошед. Ман 43 сола, хоҳари азиз. 43 сола ҳастам. Фарзанди калоним 23 сола. Дуюм фарзанди калоним Рустамҷон 23 сола. Фарзанди дуюмам Настинка хон 15 сола. Машинка хон 14 сола. Лиза 12 сола. Лёня 11 сола. Ҳасан Ҳусейн 9 сола ва Малика хон 6 сола аст. Анами хел фарқияти байни ҳамин фарқашон синду солашон беҳад калон якдигараш кати. Рустам кати Малика 17 сол фарқ дорад. Рустам кати Ҳасан Ҳусейн 14 сол фарқ дорад. Анами хел духтаро. Майли ву шавҳарама пурсам, майли бахшиш ман бояд пурсам. Албатта шавҳаратонро пурсед, хуштоманатон кати маслиҳат кунед, ҳама каса маслиҳат кунед, баъд розигӣ тиян, баъд омада номнавис шавед, ки баъзеҳо мебиёянд маслиҳат накарда, баъд шавҳарашон иҷозат наметиҳанд баъди кора омӯзондан, баъд бахшиш апаҷон ман наметавонам, шавҳарам иҷозат надоданд, мегӯянд. Хел накунед, аввал шавҳаратон кати маслиҳат кунед. Салом, ман сарвиноз мехоҳам кор кунам. Беҳтарин, хоҳарҷон, биёед рақамҳои телефони ман ба нависед, якҷоя кор мекунем, фаъолият мекунем. Шаҳриноз Маризонова ё Марихонова. Так, ватсапа хай пурсед. Сабрина Рустам Ҳасан Ҳусейн. Так, дар компанияи Атоми якҷоя кор мекунем. Нависед духтаро. Так, салом апаи Рудоба, инқадар. Духтарои азиз, касе дар ҳаққи ман чизе хоҳад гӯяд, ман какая я есть ҳама медонад духтаро. Ман амин мисол манманӣ кардагӣ нестам ягонҷо ва ин хел дабдабаю ҳамҳамаям намекунам ҳеҷ вақт. хайр, касе ки чӣ хел бошад, худованд ҳама ва ҳар хел характер додагӣ. Лекин вақте ки одам шахсияти мана мерасад, ман албатта баромада гап мезанам. Фарзандои мана мерасад, любой модар бояд ҳамин хел бошад. Модар монанди шер фарзандоша ҳимоя кунад. барои ҳамин ман агар ҳаққи фарзандои ман ба ягон гапи қабеҳу безеб бошад, ман албатта баромада ҳимоя мекунам фарзандома. чӣ ҳақ дорад як кас баромада фарзандои мана гап мезанад? ҳолон ки фарзандои худаш таълиму тарбия надорад, фарзандои ман ба кордор мешавад. ҳамин хел не духтаро? ҳамин хел. шумо саволда ҷавоб надодед. Савола нависед, ман ҷавоб метиҳам. Так,
Сидиқ Эргашев. Салом апаҷон. Ва алейкум салом. Салом аз Казань. Зан ҳастам. Хуҷанд. Аз Хуҷанд ҳастеда ба фикрам. Ва алейкум салом. Хуш омадед ба эфири мо. Так. ҳамин многодетная мама шумо Парвинаен. Не Парвина ин хел духтари эфир мебаромадагию духтари ин хел худаша ютуб мебаровардагӣ нест. Беҳад духтари хоксор, духтари простой. Парвина манба ҳамқишлоқ мешавад. Мо ҳамроҳи Парвина аз як деҳа мешавем, аз Ашт мешавем. Ман аз Хуҷанд нестам, ман аз ноҳияи Ашт ҳастам. Так, апаҷон чаро шумо баъди 13 сол 14 сол таваллуд кардагӣ? Ҳамина пурсиданият ба фикрам ки барои чӣ Рустам Кати Ҳасан Ҳусейн фарқаш калон. Хайр ин зиндагӣ духтаро. Баъди 14 сол ман оиладор шудагӣ, баъд ҳамин Ҳасан Ҳусейн таваллуд шудагӣ. духтаро як бор дигар хотиррасон мекунам ки онҳое ки дар Атомӣ регистратсия шуданд, ягон бор харид кардагӣ нестанд, метавонед лични кабинетатона фаъол кунед. 2000 рубл ба то 10 июня соҳиби жидкаи мыла мешавед ва зубной паста наборашкатӣ. Агар алоҳидагӣ ва ин чизҳои харидорӣ кунед, 1000 рубл ба меғалтад. Ичихел ширкати Атомӣ беҳтарин ширкат ки духтаро скидкаҳои беҳад хуб дорад. Ҳар рӯзи шанбе ягон продуксия ва скидка дорад. Масалан, шанбеи гузашта 3000 рубл ба харидорӣ кунӣ, жидкаи мыла падарка ё ки зубной паста падарка мебиёд. Вақте ки бо ина бинед ки Россия ва агар заказ кунедон духтаро, доставка бепул. Балотон намесозад духтаро. Марҳамат биёед. Якҷоя кор мекунем духтарои азиз. Ҳама каса пеш меравем. Атомӣ ва ин хел нест ки якта одами боло полни соҳиби зарплата шаваду поёнагӣ бал зада гарда тамошо карда. Ин хел нест. Ҳама каса якҷоя пешравӣ мекунем. Ман уже балҳои худам ба даркория кардагӣ духтаро. Уже лични объёми ман достаточно тамом. Ман як умра дигар бал намекунам духтарои азиз. Як умра бал намекунам. Ҳамин балҳои ман 750 000 бал уже дорам. Тамом, ман ба дигар бал даркор нест. Уже ман барои одамом ёрдам карда истодам. Ана михел. Ягон ҷо ман хостгорӣ рафтагӣ нестам. Ман ки ҳастам ки хостгорӣ меравам ягон ҷо ва якум дуюмашин ки хостгорӣ рафтагӣ бошам. Вай одам худаш ақл дорад. Правильно? Барои ҳамин саволои беҷоя натиед духтаро. анами Фотима Бояхмадова беҳад ҳамин ҳаёти як кас шумова шавқовар ба фикрам. ҳамин зиндагии худатон беҳад ором, ягон проблема надоред. Ба фикрам зиндагии касокати кордор ҳастед. Вы где находишься, птица счастья? Я нахожусь в городе Медногорске. падари Рустам дигар касу аз они Ҳасан. Бале, ҳамин хел. Мавҷуда Тоштемирова, шумо дар кадом шаҳр мешинед? Ман дар шаҳри Медногорск истиқомат мекунам. Так, салом. Ман аз Қистақӯс. Салом, ман аз Қистақӯс. Беҳтарин. ана михел духтаро, ина аллакай 40 дақиқа гузашт. Савол оиди кор бошад, саволотона тиед духтарои азиз. саволотона тиед. асаборо вайрон накунед. Так, навиштан, як кас навиштан ки асаборо вайрон накунед. бале, амин духтари ғариб беҳад суханҳои дуруст навиштанд. духтари хона нест ки хостгорӣ равам. бале, беҳтарин. так, зиндагии шахсишона. Муҳаммад Али. духтарои азиз, ба фикрам влоги эфири имрӯзамона ба охир расонем. пагоҳ боз эфир мекунем. саволотона тайёр кунед духтаро. ҳамин рӯз ман ҳозир мантуи мо тайёр шуд. ба фикрам мантумоя мехӯрему, баъд аспаи тоза кардани агарот мешавам. якта видеои тайёр дорам, видео монтаж мекунам барои шумо ва баъдан пагоҳ боз эфир мекунем.
ман аз Ашт, лекин аз Москва ба падаратон салом. Ба фикрам худатон зодаи Ашт ҳастеду дар шаҳри Москва зиндагӣ мекунед айни ҳол. Раҳмат, албатта саломи шуморо мерасонам. падари ман модари ман муаллим буданд. духтаро барои ҳамин бисёр ҳамин талабаҳои падару модари ман бисёр ҳастанд. моё тамошо мекунанд, менависанд бисёриошон ки падару модарат ба салом расон гуфта бисёр подписчикои ман менависанд. Так 12 рудобаҷон беҳтарин наставникай. Салом алейкум апаҷони Нуринисо 12 навиштагӣ. чӣ хел шумо апаҷон, саломатиётон хуб? ҳазор раҳмат барои суханои хубатон. саломат бошед, сарбаланд бошед, дар ҷодаи коратон муваффақ бошед апаҷон. барои шумо пешравӣ хоҳонам. беҳтарин зан модар ҳастед. так балҳотон ба нигоҳ карда маош мегиред? бале, балҳо нигоҳ карда маош мегирем. так рудобаҷон салом, ман ҳурмат аз шаҳри Москва хурсанд шудам ёфтам шумоя. ва алейкум салом. муаллима ҳурмат. чӣ хел шумо муаллимаҷон, саломатиётон хуб? ин кас Медногорск ба пештар зиндагӣ мекарданд, худашон аз Бадахшон ҳастанд. так апаҷон илтимос барои чӣ? так духтаро ин мавзӯе биёед. ман уже дар влоги охиронам дар ин бора уже гап задагиам, уже ҳамаша гуфта тамом кардам. ман аз Новосибирск навистам, номам Наргиз. биёед дар атомӣ кор мекунем якҷоя. духтарои азиз, барои чӣ атомӣ? интихоби ман барои чӣ дар атомӣ шуд? барои чӣ интихоби ман ҳамин ширкати атомӣ шуд? барои он ки расходи зиёд надорад. духтаро ина худатон биёед шоҳид мешавед. масалан ҳозир ман уже балома пур кардам. балои ман метавонистам ин балоя дар тӯли 1 сол пур кунам, балома дар тӯли 6 моҳ. лекин ман хостам, имкониятам буд, дар 1 моҳ балома ҳамаша пур кардам. акнун барои чӣ ин кора ман кардам? барои он ки духтарои командам барои кӯмак кардан. птица счастья, вы мигрантка? Нет, моя дорогая, я не мигрантка, я россиянка, слава богу. так духтаро биёин якҷоя кор мекунем. а если мигрантка, это какое-то отношение к вам имеет? так одамо рӯз аз рӯз бесавод шуда рафтаиста як саволо такрор мекунанд. так апа дар саволи ман ҷавоб надодед. Ҳусейн Саидов навиштанд. чӣ савол додед? ман ҳамин саволо пайҳам шуд якбора. чӣ хеле вай шуд. солнышко салому алейкум рудобаҷон, шумо модари беҳтарин ва наставники. ва алейкум салом, ҳазор раҳмат. саломат бошед, сарбаланд бошед. хай духтарои азиз, 43 дақиқа шуд аллакай. эфирамона ба охир расонем. духтаро саволотона ҷамъ кунед. ҳамин гапҳои бекора гап назанему, ҳамин чиста савол ҷавоб кунем. тач папа апаҷон салом. ва алейкум салом. духтарои азиз, ман ҳамин эфира сахранид мекунам. дар комментария, якум комментария рақамҳои телефони худам аз закреплено мекунам. барои кор марҳамат нависед. забони русикатӣ ҳам мехоҳам такрор кунам, барои он ки духтарони рӯззабонам ҳастанд, моё тамошо мекунанд. дорогие девочки, я сохраню этот эфир. Мой номер телефона будет закреплено в комментарии. Так что пишите насчет работы, будем совместно работать в компании Атоми. Это самая лучшая компания на данный момент в России. Так что пишите, будем работать вместе. Нависед духтарои азиз, якҷоя кор ва фаъолият мекунем. рақамҳои телефони ман дар якум комментарий закреплено мешавад. барои шумо ташаккури зиёд ки бо ман будед, дар эфир фаъолият кардед. ба ҳаматон саломатӣ хоҳонам, хонаи обод хоҳонам, тинҷӣ, осоиштагӣ бошад дар рӯи замин. саломат бошед.